шикоятҳо аз он зиёд буд ки соҳибкорони инфиродӣ бо патент ё шаҳодатнома амалкунанда фаъолияти худро осон қатъ карда наметавонанд ва ин раванд тӯлонию мушкил буд. кумитаи андоз бо қабули фармоиш ин равандро соддаву осон кард. минбаъд соҳибкорони инфиродии тибқи патент ва шаҳодатнома фаъолияткунанда бидуни гузаронидани санҷиши сайёри андоз бо роҳи ирсоли дархост тавассути утоқи шахсии андозсупоранда дар шакли электронӣ фаъолияти худро қатъ мекунанд. баррасии дархости электронӣ ва қатъи фаъолияти соҳибкори инфиродӣ тавассути ҳуҷраи шахсии андозсупоранда аз корманди мақомоти андоз вобаста набуда соҳибкорро зарур нест ки ба мақомоти андоз ҳозир шавад ва ин кор дар шакли электронӣ анҷом дода мешавад. тартиби истифодаи барномаи қатъи фаъолияти соҳибкорони бо патент фаъолияткунанда чунин аст. ба утоқи шахсии андозсупоранда ворид гардида сатри ҳуҷҷатгузории электрониро интихоб намоед. аз бахши дархостҳо саҳифаи дархостҳо барои қатъи фаъолиятро пайдо ва ба кумитаи андоз дархост ирсол менамояд. барои ба таври электронӣ қатъ намудани фаъолияти соҳибкор бояд шартҳои зерин иҷро шавад. андозсупоранда дар рӯйхати андозсупорандагони бемасъулият набошад. эъломияҳои андозӣ дар муҳлати даъво супорида шуда бошанд. бақияпулиҳои андозӣ пурра пардохт шуда санади муқоисавии дуҷониба имзо шуда бошад. дастгоҳи назорати хазинавӣ аз қайд бароварда шуда бошад. суратҳисобҳои бонкӣ баста шуда муҳр супорида шуда бошад. тартиби қатъи фаъолияти соҳибкорони бо шаҳодатнома фаъолияткунанда низ ба ин шакл сурат мегирад.